Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Китоби ман ба ҳамун бародарое ки 3 моҳ пеш дар Турсия заминҷунбӣ шуда буд ку бародарои Екатеринбург, Новосибирск, Москва, именно Садовод, Люблино. Китоби ман барои шумо ва барои блогерое ки дар Инстаграм, Телеграм, ТикТок ва ба ҳамун тоҷикое ки дар Душанбе ман дидум ба чашмам ки хӯрока овардем посолства Турсия, либоса овардем. Куҷо шудем шумо? Куҷо шудем? Кани шумо? Куҷо шудем? Бисёр ман чандта дидум ки линчои симента гуфти ёне ки дар ҳарқанотон пӯш карда дар фуробор карда ҳисаб. Куҷо шудем? Нози ваҳдат да мусибат шуда гар на самом деле кӯмак да ана ҳамиён ниёз доранд. Кӯмак да ин мардуми ваҳдат ниёз доранд. Охезӣ шуда гар ку ҳамино да чи да шумо ози ҳамат хапен хутона нишонад як борга хутона нишон я шер нашавед дар Турсия ку хутона нишон додем дидем ки шумо на самом деле метонистед дастгирӣ кардан мусулмонора. Кани як бор хутона бо як борга шери нар киден як бор бачаҳои мардуми Садовод, Люблино, бачаҳои Южни Ворота ку як борга хутона як нишон теҳ киден як мардуми ваҳдат як ёрдам киден як кӯмактон расонед ва ба тоҷикое ки дар Душанбе зиндагӣ мекунанд стройматериалора, тахтора, страпиёра зур зада бор карда ҳисаб биден. Краскора, банкҳои краскара, листои тинникора бор карда ҳисаб биден. Ку як борга як ҳиматтон нишон диҳед, як борга бинон ки шумо шери нарен чӣ хел ёрдам мекунед, як бор дар миллати хитон ёрдам кунед. Ваҳдат дур неста. Агар леки ҳамонта барои мошини мисол ҳамон мошини фура пур кунену раҳкироша надошта бошед, ман аз назари ман раҳкироша метавонам Душанбе то ваҳдата чанд сол шуда ман метавонем. Ва бародарои Садовод, бародарои Люблино, ваҳдатам тоҷиканд, мусулмонанд, бародарои Новосибирск, Екатеринбург, ҳаматон да ҳамин касе ки дар Турсия ёрдам карда будем ку хутона нишон дода будем, як борга хутона нишон теҳед, ман бинам ки ҳамин шумо ҳастен дар ҳамин рӯи замин. Ё ки 3 моҳ да уже испарение шудаги не ба филм испарение шудаги нестед. Я дастгирӣ кунем мардуми ваҳдата. Блогеро куҷо шудем? Блогерое ки ай барои Аллоҳ мегӯянд ришотон то инам ҷора мондагия. Кани чи да мардуми ваҳдат да кӯмак намекунед? Аллоҳи меҳрубон ҳаматон нигоҳбон бошад.